салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Арабистони Саудӣ эълон кард, ҳар кас гирифтор будан ва вируси коронаро пинҳон кунад, 500 000 риали саудӣ баробар бо 133 000 $ ҷарима хоҳад шуд. Ин ҷарима ҳамчунин шомили касоне мешавад, ки дар бозгашт аз сафар ба хориҷ аз додани маълумоти дуруст дар бораи кишварҳое, ки он ҷо ҳузур доштанд, худдорӣ мекунанд. Арабистони Саудӣ ахиран шаҳри Катифро, ки 15 нафар дар он ба корона мубтало шуданд, карантин кард ва бисёре аз касоне, ки дар ин шаҳр ба ин беморӣ гирифтор шуданд, сафарашон ба Эронро пинҳон карда буданд. Арабистони Саудӣ сафари шаҳрвандонаш ба 15 кишварро мамнӯъ кардааст, ки дар миёни онҳо кишварҳои арабии ҳамсоя Фаронса, Олмон, Туркия ва Испания ба чашм мехӯрад. Бахусус онҳое, ки ба Эрон сафар мекунанд, таҳдид шуданд, ки ҳабс ё ҷарима мешаванд. Арабистони Саудӣ мегӯяд, бисёре аз касоне вируси корона ба Арабистони Саудӣ овардаанд, ба Эрон ва Ироқ сафар карда ва аз тариқи дигар кишварҳои халиҷи Форс ба кишвар баргашта буданд. Бояд гуфт, ки шаҳри Катиф аз муҳимтарин минтақаҳои шианшинии Арабистони Саудӣ аст. Ва дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Ва Арабистон чаро ин хел ҷаримаи калон дорад ва фикр кунем, ки ба он ҷо ҳам мерасад, бе зарурияти одам аз дигар шаҳр рафтан. Шумо чӣ фикр доред? Ҳатман нависед.